ҳаёт қадр номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахлнопазиранд. Таъиноти моддаи 5 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки дахлнопазирии ҳаёти инсонро кафолат медиҳад. Таҷрибаи ҳаётӣ нишон медиҳад ки мутаассифона на дар ҳама ҳолат инсонҳо хашму ғазаби худро фурӯ нишонида аз қатлу куштори ҳамдигар худдорӣ мекунанд. Субҳи санаи 11 май аз дохили бинои сохтмонаш нотамоми бозори Баракати маҳаллаи 34 шаҳри Хуҷанд ҷасади ҷинсай зан бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардид ки шахси номаълум бо истифода аз санг ба қисмати сари охирон ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ расонидааст ки боиси марг гаштааст. Муайян кардани шахсияти ҷасад имкон дод ки парда аз рӯи ҷинояти бераҳмона бардошта шавад. Шахсияти ҷасад Шарванд Раҳимова Саюҳат Абдуқаҳҳоровна соли таваллудаш 1991 сокини ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буда дар натиҷаи чорабиниҳои фаври тафтишотӣ мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Хуҷанд содиркунандаи ҷиноятро муайяну боздошт намуданд. Шарванд Шопулотов Самад Султонович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи ноҳияи Зафаробод ки пештар соли 2012 бо моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст, дар ҷинояти мазкур ҳамчун гумонбаршаванда чеҳранамоӣ мекунад. Духтар пеши фонтани пеш панҷшанбеда шиштагӣ будиям рӯи усталчаба рафта катишон шинос шудам. Бромадем бо рӯи усталчада шиштем, ҳар душ ай ду тарафум шиштагӣ буданд. Ята кисанда 300 сомон пул буд, ятажда 20 сомон. 300 сомон ай кисан 300 сомон пула, ятаж гилон гирефт, нос кашида будам. Мал ҳеч чиза намедонам, хеса айқафошон медавам гуфтам ки ду қадам мондам ғалт идам. Баъд аз 2 ҳафта бозори 34 рафтам, бозори Мардито. Рафта кофтуму набуда, рафта будам ки дастановка сават шиштагӣ буда. Рафта гал задам ки чида мекора кади, пулом барои чи дузидӣ? Будам сават гуфт ки дугонам дузӣ. Вай гуфтам ки хей дугонам ҳамҷа гаштааст, ки ҷоямиш 34 гаштааст. ҳеҷ як сабабу омил барои куштор ва дигар муносибатҳои характери худҷазодиҳӣ дошта сабаб шуда наметавонад. Самад Шопулотов сабаби даст задан ба ҷонситониро ба ҳодисае рабт медиҳад ки гӯё ҳафтаи пештар ҳангоми вохӯрӣ бо саёҳату дугонааш кадоме аз онҳо 300 сомониашро дуздида бошанд. гумонбаршаванда ба тафтишот изҳор кардааст ки пеш аз рух додани ҳодиса ҳарчанд дар ҳолати сархушӣ қарор дошт, миёни ӯ ва Саюҳат Раҳимова муноқиша ё баҳсе нашудаасту ҳаракатҳои ҷиноияш бе ягон омодагӣ ногаҳонӣ сурат гирифтаанд. феълан аз рӯи далели мазкур нисбати гумонбаршаванда Шопулотов бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди муфаттишони прокуратураи шаҳри Хуҷанд қарор дорад. ин ҳодисаи ҷиноӣ собитгари он аст ки ҳар амали ноҷом метавонад сарнавишти инсонро доғдор созад. Бо рӯи усталчада шиштем, ҳар душ ай ду тарафум шиштагӣ буданд. Ята кисанда 300 сомон пул буд, ятажда 20 сомон. 300 сомон ай кисан 300 сомон пула, ятаж гилон гирефт, нос кашида будам. Мал ҳеч чиза намедонам, хеса айқафошон медавам гуфтам ки ду қадам мондам ғалт идам. Баъд аз 2 ҳафта бозори 34 рафтам, бозори Мардито. Рафта кофтуму набуда, рафта будам ки дастановка сават шиштагӣ буда. Рафта гал задам ки чида мекора кади, пулом барои чи дузидӣ? Будам Сават гуфт ки дугонам дузӣ. Вай гуфтам ки хей дугонам ҳамҷа гаштааст, ки ҷоямиш 34 гаштааст. ҳеҷ як сабабу омил барои куштор ва дигар муносибатҳои хияну боздошт намуданд. Шарванд Шопулотов Самад Султонович соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи ноҳияи Зафаробод ки пештар соли 2012 бо моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст, дар ҷинояти мазкур ҳамчун гумонбаршаванда чеҳранамоӣ мекунад. Духтар пеши фонтани пеш панҷшанбеда шиштагӣ будиям рӯи усталчаба рафта катишон шинос шудам. ҳаёт қадр номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахлнопазиранд. таъиноти моддаи 5 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки дахлнопазирии ҳаёти инсонро кафолат медиҳад. таҷрибаи ҳаётӣ нишон медиҳад ки мутаассифона на дар ҳама ҳолат инсонҳо хашму ғазаби худро фурӯ нишонида аз қатлу куштори ҳамдигар худдорӣ мекунанд. субҳи санаи 11 май аз дохили бинои сохтмонаш нотамоми бозори Баракати маҳаллаи 34 шаҳри Хуҷанд ҷасади ҷинсай зан бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардид ки шахси номаълум бо истифода аз санг ба қисмати сари охирон ҷароҳати
вазнини ҷисмонӣ расонидааст, ки боиси марг гаштааст. муайян кардани шахсияти ҷасад имкон дод, ки парда аз рӯи ҷинояти бераҳмона бардошта шавад. шахсияти ҷасад Шарван Раҳимова Сайюҳат Абдуқаҳҳоровна соли таваллудаш 1991 сокини ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буда, дар натиҷаи чорабиниҳои фаврии тафтишотӣ мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Хуҷанд содиркунандаи ҷиноятро муайян